Ассаламу алейкум ва рахматуллахи Здравствуйте, мои милые друзья и гости моего канала. Мои девочки, пришли новинки, шикарные модели новинки на весну, на каждый день. Размеры 48 по 56, большие мерочки, цена девочки 2000 рублей. Большой выбор, много рассветочек, иншалла вечером сделаю вам видеосъемку с рынка на живую, мои красавицы. Размер 48 по 56, большие мерки. Все вот эти расцветочки есть. Цена 2000 рублей, мои хорошие. Вот здесь я их продаю по 2500 рублей. Это очень шикарные модели, очень хорошие. Трикотаж Турция, пошив Москва здесь. Они прямо заказывают из Турции ткани. И здесь пошив в Москве, девочки. Очень шикарная модель. Смотрите, мои красавицы. Вот, цена 2000 рублей. дахтаракҳои меҳрубони апаsh асалакҳои апаh ассалому алейкум ҳамин моделакора гирифтагим роси гапя дурувидеонакардмхуонагаиенн ткани трикатажи турия беҳад фасона оли бобрам ина якм бор гирфтагинаа ку бинм уки мақсад ткана дм ба дастм бқапм бомгму ликана ҳаминқа ки тканеш ай турцияй да москва медӯзанд дихтаро беҳад фассонай лекалош балшемеркай барои дихтаракҳои мақсадна размиҳои панҷоҳу шаш панҷоҳу ҳашт мепӯшанд барои ҳаваёро сад фоизай то шастаҳ мераванд беҳад фассонай да ҳамин россия медузанд шо некит канҷ дихтаро ҳамаш ай турция иё заказ мекунанд беҳад фабрикаи иё дар чечня медузанд дар тарафҳои грозний барои ҳамин қара дихтаро качества иё беҳтарини беҳтарина ин ҳамин модел худаш ай турция омадагиаана халат платя халата дихтаро размероу ай чилу ду амераваба панҷоҳу шаша ннархи халат дхтаро ду ҳазору дусад рубл абайнишокаабайа и халатикомонҳастанд дхтарои халатомонҳозиба заказ шукам дхтаро ростигап идав заказкам беҳад бисёра ха мақсадки барои аптавикомам заказкам заказ бдана